салам имомназаров 16 сол зиндонӣ шуд. худи ӯ иттиҳомро беасос донист, аммо шикоят аз болои ҳукмро бефоида донист. тафтиши парвандаи далери эмомалӣ ба анҷом расида, рӯзҳои наздик ба додгоҳ фиристода мешавад. аз пайи як садама дар Русия 16 нафар ба ҳалокат расиданд. дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон дар чемпионати ҷаҳонӣ оид ба муҳорибаи омехта дар Амороти Муттаҳидаи Араб 7 медали тилло ба даст оварданд. салам имомназаров, гӯштигир ва писари имомназар имомназаров аз лидерони ғайрирасмии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба 16 соли зиндон маҳкум шудааст. имомназар имомназаров соли 2012 дар Хорух кушта шуда буд. дар бораи иттиҳом ва ҳукми ӯ шарҳе нест. гуфта мешавад, худи Салам имомназаров худро бегуноҳ дониста, иттиҳоми алайҳаш эълоншударо беасос хондааст. аммо шикоят аз болои ҳукмро низ бефоида дониста ба пайвандонаш гуфтааст, ки шикоят фоида надорад, беҳуда давутоз накунанд. имомназаровро муттаҳам ба қочоқи маводи мухаддир карда, ҳукмашро охири моҳи июни имсол содир карданд. чанд рӯз пеш ӯ ба маҳбаси Хуҷанд бурда шудааст. салам имомназаров рӯзи 18 феврали имсол баъди бозгашт аз Туркия дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе боздошт шуд. ӯ дар Туркия муолиҷа мегирифт. салам имомназаров ягона чеҳраи маъруф дар миёни зодагони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон нест, ки дар моҳҳои охир ба зиндон маҳкум шудааст. пас аз рӯйдодҳои моҳи ноябри соли 2021 ва ҳодисаҳои моҳи майи имсол дар Хоруғурушон даҳҳо нафар аз фаъолони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон боздошт ва баъзе аз онҳо ба солҳои тӯлонии зиндон маҳкум шуданд. дасти кам 3 нафар ба зиндони якумрӣ маҳкум шуданд. мақомот онҳоро узвҳои гурӯҳҳои ҷиноӣ медонанд, аммо наздиконашон фаъоли ҷомеаи маданӣ ва шахсони бегуноҳ меноманд. тафтиши парвандаи далери Эмомалӣ ба анҷом расида, рӯзҳои наздик ба додгоҳ фиристода мешавад. далери Эмомалӣ ба соҳибкории ғайриқонунӣ, расондани хабари дурӯғ ва пайравӣ аз созмонҳои мамнӯъ гумонбар аст. радиои Озодӣ бо такя ба манобеаш дар ин бора хабар дода навишт, ки рӯзноманигор танҳо 2 иттиҳоми аввалро қисман қабул карда, боқиро рад намудааст. далери Эмомалӣ рӯзи 15 июни имсол аз ҷониби маъмурони додситонии ноҳияи Шоҳмансури пойтахт боздошт шуд. далери Эмомалӣ моҳҳои ахир асосан дар бораи мушкилоти иҷтимоӣ барои YouTube гузориш омода мекард. наворҳои онҳо то миллион бинанда дошт. боздошти далери Эмомалӣ вокунишҳои зиёдро ба миён овард. мақомот ба даъватҳо барои раҳоии ин хабарнигор то ҳол посухи мусбат надодаанд. ба ҷуз далери Эмомалӣ ҳамчунин рӯзноманигорон Абдуллоҳ Ғурбатӣ, Завқибеки Саидаминӣ ва Абдусаттор Пирмуҳаммадзода ва чанде аз рӯзноманигор ва блогерон низ тӯли 2 моҳи охир боздошт шуданд. чанд рӯз пеш парвандаи Абдуллоҳ Ғурбатӣ низ ба додгоҳ ирсол шуда буд. Абдуллоҳ Ғурбатиро сараввал мақомот ба муқовимат дар баробари кормандони пулис айбдор дониста буд. ҳоло бо чанд ҷурм, аз ҷумла бо узвият дар ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон муттаҳам мешавад. Завқибек Саидаминӣ низ бо узвият дар ин ҳизб муттаҳам шудааст. иттиҳоми Абдусаттор Пирмуҳаммадзода сарпечӣ аз дастуроти кормандони пулиси ноҳияи Ваҳдат унвон мешавад. як микроавтобус ва 2 мошини боркаш дар шоҳрои М5 байни маҳаллаҳои Новоспасское ва Николаевкаи вилояти Ульяновск бархӯрданд. дар натиҷаи ин садама 16 нафар ба ҳалокат расида, 5 нафар ҷароҳат бардоштанд. маҷрӯҳонро дар ҳолати вазнин дар беморхона бистарӣ карданд. дар ин бора ТАСС бо истинод ба Вазорати корҳои дохилӣ хабар медиҳад. ба иттилои манбаъ, ронандаи мошини вазнинбор ба хати муқобил баромада ба як микроавтобус бархӯрдааст. дар натиҷаи садама ронандаи мошини боркаш ва 2 мусофири минивен ба ҳалокат расиданд. хадамоти изтирорӣ қаблан хабар дода буд, ки кушташудагон ва захмиён шаҳрвандони Қазоқистон буданд. аммо Вазорати умури хориҷаи Қазоқистон иттилои расонаҳои русиро дар бораи ҳалокати шаҳрвандони Ҷумҳурии Қазоқистон дар садама дар вилояти Ульяновск рад кард. бино ба шарҳи пулис, ронандаи мошини вазнинбор дар сари вақт суръатро кам карда натавониста, дар ҷое ки роҳ таъмир мешуд ба ҳаракати баръакс баромада, ба автобуси одамкашон рӯбарӯ мешавад. дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар чемпионати ҷаҳонӣ оид ба муҳорибаи омехта дар Амороти Муттаҳидаи Араб мақоми севумро касб кард.
дар рӯзи охирини мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон оид ба ММА дар Имороти Муттаҳидаи Араб паҳлавони тоҷик Ислом Саидов дар байни варзишгарони синашон 16-17 сола дар вазни 52,2 килограмм медали тилло ба даст овард. ин ҳафтумин медали тиллои Тоҷикистон дар ин чемпионат аст. мунтахаби Тоҷикистон аз рӯи натиҷаҳои мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон дар ҷадвали медалҳо дар байни 42 кишвар мақоми сеюмро касб кард. варзишгарони тоҷик 7 медали тилло, 5 нуқра ва 9 биринҷӣ ба даст оварданд. дар ду рӯзи аввали мусобиқот байни варзишгарони синашон 12-13 сола Хуршедҷон Шокиров дар вазни 37 килограмм, Сунатулло Наврӯзов дар вазни 34 килограмм ва Хаёмҷон Чуянов дар вазни 31 килограмм дар вазни то 40 килограмм қаҳрамони ҷаҳон шуданд. байни наврасони 14-15 сола Фарҳоди Давлаталӣ дар вазни 40 килограмм, Муҳаммад Саидзода дар вазни 52 килограмм ва Абубакр Алиҷонзода дар вазни 57 килограмм қаҳрамони ин мусобиқа шуданд.